ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, чун ҳамешагӣ барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маҷлиси назоратӣ назди раиси шаҳр баргузор гардид, ки дар он масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳр баргузор гардид, ки дар он муовинони раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, роҳбарони корхонаи ташкилотҳо, мудирони шӯъбаву бахшҳои дастгоҳи раиси шаҳр, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва намояндагони васоити ахбори умма иштирок намуданд. дар ҷаласа нахуст раиси шаҳр қайд намуд, ки санаи 18 январи соли равон дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд машварати кории раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. дар машварат муовини якум муовинони раиси вилоят, роҳбари дастгоҳи раиси вилоят, роҳбарони воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, раисони шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони корхонаҳои саноатӣ иштирок намуданд. раиси вилояти Суғд машварати кориро оғоз намуда қайд кард, ки дар ҷаласа масъалаҳои қабули ӯҳдадориҳои корхонаҳои саноатӣ барои соли 2023, таъмини иҷрои қисми даромади бюҷет дар моҳи январи соли 2023 ва вазифаҳои минбаъда, ҷараёни корҳои кишоварзӣ дар шаҳру ноҳияҳо, рафти омодагӣ ба даъвати баҳории соли 2023, таъмини толибилмон бо либоси мактабӣ ва рафти зимистонгузаронӣ дар соҳаи маориф ва нигоҳдории тандурустӣ, рафти иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо баррасӣ мегардад. аз рӯи масъалаҳои зикршуда гузоришҳои муовини якуми раиси вилоят, муовинони раиси вилоят ва роҳбари дастгоҳи раиси вилоят шунида шуд. бо таҳлили вазъи соҳаҳо, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар назди масъулин баҳри амалӣ гардонидани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар паёмашон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон зикр гардиданд, инчунин ҷиҳати таъмини иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 7 январи соли 2022 таҳти рақами 311 дар бораи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вазифагузорӣ намуд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ масъулони соҳаҳоро ҷиҳати иҷрои супоришҳои раиси вилояти Суғд вазифадор намуд. дар идомаи ҷаласа гузоришҳои муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода оид ба фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, рафти омодагӣ ба таҷлили сазовори 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ оид ба вазъи соҳаҳои маориф ва тандурустӣ, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода дар бораи баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон, сардори раёсати кишоварзӣ Ғолиб Гадоев оид ба омодагӣ ба мавсими кишти баҳорӣ, мудири шӯъбаи иқтисодиёт Ҷамшед Сулаймонов оид ба фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, хизматрасониҳои нақлиётӣ шунида шуд. дар идома раиси шаҳр таваҷҷуҳи масъулинро ба рафти омодагӣ ба даъвати баҳории ҷавонон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб намуда, масъулони корхонаи ташкилотҳо ва раисони ҷамъиятҳои деҳотро вазифадор намуд, то дар байни ҷавонон ва волидонашон корҳои тарғиботиву ташвиқотиро ҷоноб намоянд. раисони ҷамъиятҳои деҳот вазифадор карда шуданд, то дар ҷамъиятҳо ва деҳаҳо коргоҳҳои дӯзандагӣ, майдончаҳои варзишӣ ва марказҳои ҳунармандӣ бунёд намоянд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ чанде аз иродҳои хешро доир ба фаъолияти соҳаҳои маориф ва тандурустӣ баён намуда, масъулини ин соҳаҳоро вазифадор намуд, то дар муҳлати муайяншуда камбудиҳоро бартараф созанд. ҳамчунин раиси шаҳр доир ба масъалаҳои зерин: иҷрои нақшаи андоз, омодагӣ ба кишти баҳорӣ, таъсиси марказҳои ҳунармандӣ, рангу бори биноҳо, бо барқ ва оби нӯшокӣ таъмин намудани аҳолӣ, баррасии саривақтии муроҷиати шаҳрвандон, ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. маҷлиси назоратиро раиси шаҳри Панҷакент ҷамъбаст намуда аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард, то бо дарки баланди масъулият вазифа ва супоришҳоро иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷаласаи шӯро оид ба рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузории назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баргузор гардид.
дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди ҳунармандӣ ки дар паёми пешвои муаззими миллат ба Маҷлиси олии мамлакат баён доштанд, роҳнамоиҳои муовини аввали раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷаласаи шӯро оид ба рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фазои соҳибкории назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент лоиҳаи барномаи рушди ҳунармандӣ дар шаҳри Панҷакент мавриди баррасӣ қарор гирифта маъқул дониста шуд. Дар оғози ҷаласа раиси шӯро, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳайати нави шӯроро ба ҳозирин муаррифӣ намуда, ба аъзоёни собиқи он барои фаъолияти шоиста, саҳмгузорӣ дар корҳои созандагию бунёдкорӣ изҳори сипос намуд. Зимнан бори нахуст ба узвияти шӯро соҳибкорони муваффақи зодаи Панҷакент ки ҳоло берун аз шаҳр ва мамлакат фаъолият доранд, аз ҷумла Толиб Санақулов, соҳибкори номвари сокини ҷумҳурии Қазоқистон, Нигина Икромӣ, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии рушди эҷодии Тоҷикистон ва ҳамзамон роҳбари корхонаи деҳаи Гулзар шомил карда шуда, роҳбари котиботи шӯро низ интихоб гардид. Барномаи рушди ҳунармандӣ дар шаҳри Панҷакент барои солҳои 2023-2025-ро ки дар заминаи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рушди ҳунармандӣ ва барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия шудааст, ба аъзоёни шӯро ва ҳозирин муаррифӣ карда шуд. Дар барнома мақсад, роҳу усулҳои эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумиро дар миқёси шаҳри Панҷакент, роҳандозии омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ, ташкили намоишу фурӯши маҳсулоти ҳунармандӣ, марказу растаҳои ҳунармандӣ, ассотсиатсияи ҳунармандони шаҳр, озмунҳо байни ҳунармандон, муқаррар намудани имтиёзҳо ва дастгирии молиявии онҳо, роҳандозии ҳамкорӣ бо ҳунармандони давлатҳои ҳамсоя, омӯхтани таҷрибаи онҳо, иштирок дар ҳамоишу намоишҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалии ҳунарҳои мардумӣ, ҳамгироии рушди ҳунарҳои мардумӣ ва сайёҳӣ, ташаккули инфраструктураи соҳа, бозорёбӣ ва фурӯши маҳсулоти ҳунармандӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва ғайраро фаро мегирад. Нақшаи чорабиниҳо ҷиҳати татбиқи он ва феҳристи ҳунарҳои мардумӣ ба қисми таркибии барнома ворид карда шуданд. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуотии раиси шаҳри Панҷакент. Зикр гардид ки то таҳияи лоиҳаи барнома ба феҳристи ҳунарҳои мардумии шаҳр 76 навъи ҳунармандӣ шомил карда беш аз 1140 нафар ҳунармандон ба қайд гирифта шуданд ва ин кор минбаъд низ идома дода мешавад. аъзоёни шӯро ва дигар иштирокчиёни ҷаласа фикру мулоҳизаҳояшонро дар бораи барномаи рушди ҳунармандӣ баён дошта, онро замина ва роҳбурди муҳим барои рушди ҳунармандӣ донистанд. шӯро барномаи рушди ҳунармандӣ дар шаҳри Панҷакент барои солҳои 2023-2025-ро маъқул донист ва пешниҳод гардид ки он тибқи муқаррароти қонун ба тариқи расмӣ тасдиқ карда шавад. Дар ҷаласа ҳамчунин нақшаи фаъолияти шӯро барои соли 2023 ва рӯзномаи ҷаласаи ояндаи он тасдиқ гардида, дар фарҷом чанд нафар аъзоёни фаъоли он бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр қадрдонӣ карда шуданд. барномаро идома медиҳем. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон санади муҳими расмӣ, барномавӣ ва муайянкунандаи самти сиёсату давлатдорӣ буда, ифодаи равшани рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва фарҳангиву сиёсии ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи мукаммали фаъолияти тамоми ниҳодҳо ва қутбнамои ҳаракати устувори ҷомеаи мо ба сӯи ояндаи дурахшон мебошад. нуктаҳои асосии паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқоти вакили Маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба интихобкунандагон шарҳу тавзеҳ дода шуд. нуктаҳои асосии паёми асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат ки санаи 23 декабри соли 2022 ироа гардид, дар мулоқоти вакили Маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо интихобкунандагон шарҳу тавзеҳ дода шуд. аз ҷумла ба ҳозирин тавзеҳ дода шуд ки ба шарофати заҳмати содиқонаи мардуми кишвар раванд
раванди созандагӣ ву ободкорӣ бо маром идома ёфта, нақшаву барномаҳои пешбинӣ гардида ҷиҳати таъмин намудани рушди устувории иқтисоди миллӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинони мамлакат ҳадафмандона амалӣ карда шуданд. ин дар шароитест ки ба таъкиди пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои охир вазъи сиёсиву иқтисодии ҷаҳон хеле мураккаб гардида, ҳоло инсоният дар давраи ниҳоят ҳассос ва душвортарини таърихи қариб 100 соли охири худ қарор дорад. сарфи назар аз таҳаввулоти дар иқтисоди ҷаҳон идома дошта ва таъсири манфии омилҳои берунӣ бо роҳандозии стратегияву барномаҳо ва тадбирҳои зидди бӯҳронӣ дар 5 соли охир рушди иқтисодиёти Тоҷикистон ҳамасола ба ҳисоби миёна дар сатҳи 7.3% таъмин гардида, маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 71 миллиард ба 115 миллиард сомонӣ расид ва ба ҳар сари аҳолӣ 1.5 баробар афзоиш ёфта, рушди иқтисоди миллӣ дар сатҳи 8% таъмин карда шуд. ҳамин тавр мазмуну муҳтаво ва нуктаҳои асосии паёми пешвои муаззими миллат роҳбари давлат дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ, вазифаҳое ки дар назди мақомоти давлатӣ ва ҷамъиятӣ ҷомеаи кишвар гузошта шудааст, бо далелу арқом ва мисолҳои мушаххас ба интихобкунандагон шарҳ дода шуд. ҳозирин ҷонибдошташонро аз сиёсати ҳукумати мамлакат ва омодагиашонро барои саҳмгузорӣ дар иҷрои дастуру вазифаҳои дар паёми пешвои муаззими миллат баён шуда иброз намуданд. зикр гардид ки роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати мамлакат супориш доданд ки бо мақсади дастгирии гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ ҷиҳати аз 1 июли соли 2023 то соли 2025 ҳар сол зиёд кардани андозаи кӯмакпулии унвонии иҷтимоӣ барои оилаҳои камбизоат, яъне аз 512 сомонии амалкунанда то 836 сомонӣ ва иловатан барои ҳар як кӯдаки оилаҳои мазкур мутобиқан ба ин давра аз 34 сомонӣ то 152 сомонӣ расонидани маблағи пешбинишуда чораҷӯӣ намоянд. илова бар ин, бо супориши сарвари давлат аз 1 июли соли равон андозаи нафақаи заминавӣ 20 ва нафақаҳои суғуртавие ки дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ таъин ва пардохт мегарданд, ба андозаи сатҳи таварруми 2 соли охир, вале на кам аз 16% индексатсия дигар нафақаҳои амалкунанда ба андозаи 20% зиёд карда мешаванд. чунин иқдомҳои шоистаи пешвои муаззими миллат табақаҳои осебпазири аҳолиро ба зиндагӣ дилгарм намуда барои беҳбудии рӯзгори онҳо мусоидат мекунад. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шуд, зеро соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегии миллӣ аз ҷумла раванди саноати кунунӣ бо суръати кишвар аҳамияти бузург дорад. бо мақсади беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо роҳбарони корхонаҳои саноатии шаҳру деҳоти Панҷакент мулоқот намуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. саноат яке аз соҳаҳои муҳиму асосии иқтисодиёт ба ҳисоб меравад. нақш ва аҳамияти устувории саноат дар баландбардоштани сатҳи некӯаҳволии мамлакат хеле муҳим аст. бо мақсади таъмини амалишавии раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар, бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон гардид. айни ҳол дар шаҳру деҳоти Панҷакент 25 корхонаҳои саноатӣ фаъолият мекунад. бо мақсади беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти ин корхонаҳо ва бартараф намудани камбудиҳои ҷой дошта, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо роҳбарони корхонаҳои саноатӣ мулоқот намуд. дар мулоқот раиси шаҳр қайд намуд ки бо ба даст овардани истиқлолу озодӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ибтидо аз солҳои 2000 ба бунёди саноати миллӣ ва барқарорсозии он шурӯъ намуд. дар ин самт якчанд барномаи стратегияҳо тасдиқ карда шуда амалӣ гардиданд. дар навбати худ соҳибкорон низ барои дастгирӣ ба роҳбарияти шаҳр изҳори миннатдорӣ баён намуда, чанде аз фикру андешаҳояшонро пешниҳод намуданд. ҳамчунин раиси шаҳр чанде аз фикру андешаҳояшро ҷиҳати беҳтар ва бо сифати баланд ба роҳ мондани фаъолияти корхонаҳои саноатӣ баён намуд.
дар ҷанбасти мулоқот раиси шаҳри Панҷакент ба роҳбарони корхонаҳои саноатӣ ҷиҳати саҳм гузоштан дар рушди соҳаи саноати шаҳри Панҷакент ва фаъолияти арзанда изҳори миннатдорӣ баён намуда қайд кард ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамеша иқдомоти соҳибкоронро бобати бунёди корхонаҳои саноатӣ ҳамаҷониба дастгирӣ менамояд. гузориши Сабрина Акрамова ва Ник Муҳаммад Мирҷонов. طبق دستور سفارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از جانب رئیسان شهر و ناحیه‌ها هر هفته قبول شهروندان گذرانیده می‌شود. وابسته به این سنه 21 ژانویه سال 2023 در مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر قبول شهروندان از جانب رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده برگزار گردید. متوجه باشید به گزارش دیگری برنامه. ҳар ҳафта рӯзи шанбе аз ҷониби раиси шаҳри Панҷакент қабули шаҳрвандон гузаронида мешавад ва ин ба сокинони шаҳру деҳот имкон фароҳам меорад то онҳо барои ҳалли мушкилоташон ба роҳбарияти шаҳр муроҷиат намоянд. ин навбат санаи 21 январи соли равон қабули шаҳрвандон аз ҷониби раиси шаҳри Панҷакент гузаронида шуда, сокинони шаҳру деҳот вобаста ба масъалаҳои замин, бад будани вазъи зиндагӣ ва дигар мушкилотҳо ба раиси шаҳри Панҷакент муроҷиат карданд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба арзу шикояти аҳолӣ гӯш дода, ҷиҳати ҳалли мушкилоташон масъулони соҳаҳоро вазифадор намуд. чанде аз сокинон ба раиси шаҳри Панҷакент изҳори миннатдорӣ карда иброз доштанд ки баъди муроҷиатҳояшон мушкилоти онҳо дар муддати кӯтоҳ бо супориши раиси шаҳр аз ҷониби масъулони соҳаҳо ҳалли худро меёбад. дар ҷанбаст раиси шаҳр роҳбарони масъулро вазифадор намуд то ҳар як муроҷиати шаҳрвандон ҷиддӣ ва сари вақт баррасӣ карда шавад. гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.